салому алейкум бародарои аҳли ютуб. филми моро тамошо мекунад, подписатсияро фаромӯш накунад. бо видеоҳои беҳтарин пешкаши шумо мекунем. инаи боғи акаи Саидхонаи Айзаркамар дар хидди севои Заркамар. пакет баста ки гандишко алаққо бисёр як чабахра майли амара чикоф мекне жазид ник каҳшадиди бастай дар закадай нагаҳка меҳнат мекунад. тирамо казишкара ина чиндай лимшора тай бар кадай саҳари умабад барвақт рӯз ҷумаи бо намози ҷума рафт кадбошаи чанд қашида казишкас белиш ҳаммашинагак ҷои зурай беҳад фасонами бода ҳавораби ҳози савзай ҳамачи нигах кадай ҳеҷ хоти тирабу ҳамачи савз ки хизиш ячда аст ки ам я бода ҳавои тозаш я дунё нафас мегири бовар ка инаи капаш вадди бахрашгора приёкаи то рад мекунад ҷӯш мешавад. ина ҷои чойш чой бекина мехира оваби овози оваби роҳата тури палаткаш алаф фрида ки автобуна чази ина хирс меомадай ҳами чанд адай севша шикастаи боло омадем дадам миштам на бофамидем ки хирс омадай автобуси сева шикаст семора